ана ин порӯи гов, гӯсфанд, буз, асп фарқ надорад. Мана ҳамин порӯҳоро ҳамаашро дар як ҷо ҷамъоварӣ мекунем. Аз хонаи мардум, яъне ки одамон оварда, мана ҳаминҷо ҷамъоварӣ карда, инро ферментатсия, яъне безарар карда истода, аз ана ҳамин гуна порӯи ҳайвонҳои хонагӣ биёгумус бо ёрии кирми калифорния чӣ хел тайёр шуда мешавад. Яъне ки мана ҳаминҷо ҳамаашро ҷамъоварӣ мекунем. ҳамаашро ферментатсия мекунем, яъне ки безарар мекунем. Мана инҷа алаф, хазон, пӯчоқ ҳама чӣ ҳаст. Инҳоро мебиёрем, ҳамаашро тайёр карда, намнокиашро ба 80% намнокӣ оварда, мана баъдан кирмҳоро сар медиҳем. Мана ин кирмҳои калифорнияи мо, яъне ки инҳо боз мегӯям фабрикаи табиӣ, заводи хоки сиёҳбарорӣ мана кор карда истоданд. Инҳо пурра ин озуқаҳоро хӯрда, яъне ки хоки сиёҳи сери ғизоие ки барои баланд бардоштани ҳосилнокии замин, барои истеҳсол кардани маҳсулоти 100% табиӣ хизмат мекунад. Ана ҳамин кирмҳо коркар мекунанд. Яъне мана ҳамин баргу, хазону, алафу ҳамаашро хӯрда. Мана нигоҳ кунед тон бародарон, мана ҳамин кирмҳои мо, мана ҳамаашро хӯрдим. Пойнашанги ҳамааш биёгумус. Мана инҳо ҳозир ба ин болош мана озуқа. Мана озуқа чӣ? Озуқа намин порӯ ва пасмондҳои табиӣ. Мана инҳо инҳоро хӯрда, пурра аз меъдаҳошон гузаронида, баъдан мана ин гуна, мана набинед тон чӣ хел, яъне ки мана ин порӯ, мана ин биёгумус, нигоҳ кунед тон, мана ин биёгумус топ тоза, сип сиёҳ, бӯи хоке ки борон мебароду бӯи форам мешавад, ана ҳамон гуна бӯйро дорад. Мана топ тоза биёгумус, яъне ки хоки сиёҳ. Мана ин гуна маҳсулоти табиӣ истеҳсол мешавад. Ки эла мекунем, баъд аз эла гузаштан халта карда ҳамчун нурии табиӣ ба фурӯш мегузорем бародарон. Ана ин буд ба саволи он нафароне ки ҷавоб доданд ки кирм чист, порӯ чӣ хел. Мана ҳаминҷа бинед чӣ хел ҷамъоварӣ кардагем мо. Ҳамаашро кирмҳо мехӯранд. Мана барги хурмо, дигар ҳама чӣ ҳаст. Мана инҳо, мана инҷа ҳамааш кирм, унҷа, инҷа ҳамааш кирм, инҷа як завод. Инҳоро ҳамаашро хӯрда қабат ба қабат мана ҳамин гуна биёгумусба табдил медиҳад. Мана унҷа баъд аз эла карда, халта карда, тах карда мемонем. Тах карда мондагӣ мана болоба. Шахсоне ки хоҳиши херидорӣ кардани кирми калифорния ва биёгумуси аълосифат ҳастанд, марҳамат ба рақамҳои мо занг занед, кирмашро фармоиш диҳед. Ҳангоми кирм херидорӣ карданиятон мо ба шумоён низ бо ёрии ана ҳамин гуна фабрикаи табиӣ, яъне завод кирмҳои калифорния, мо шуморо ҳамин порӯ ва пасмондаро коркард карда, ҳам худи кирмашро фурӯхтана ва ҳам худи биёгумусашро фурӯхтан роҳ нест, яъне ки тарзҳои нигоҳбину дигарашро ҳам нишон дода, фаҳмонда мегузарем. Боқӣ саломат бошед.